ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бевосита ба беҳдошти сатҳу сифати зиндагии сокинон равона гардидаанд, имрӯз бо ҳамовозии васеъи ҷомеа дар тамоми гӯшаву канори кишвар амалӣ гардида барои рушди устувори маҳалҳо ва фароҳам овардани шароити шоистаи зиндагӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст. дар натиҷаи чунин сиёсати бунёдкорона марҳила ба марҳила сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтар гардида, корҳои ободониву созандагӣ дар саросари мамлакат вусъат пайдо мекунанд. махсусан соли 2026 дар ин самт марҳилаи нав ба ҳисоб меравад. зеро бо ташаббуси навбатии созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон гардидааст. ин иқдоми муҳиму дурнамосоз аз ҷониби сокинони ноҳияи Вахш низ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ истиқбол гардида, корҳои созандагӣ дар тамоми самту соҳаҳо боз ҳам ҷонок гардидаанд. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, таъмиру азнавсозӣ ва бунёди 150 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда буд, ки бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва иштироки фаъолонаи сокинону соҳибкорон на танҳо пурра, балки 110% иҷро гардид. иншооти бунёдгардида соҳаҳои маорифу тандурустӣ, саноат, савдо, хизматрасонӣ, варзиш ва дигар бахшҳои муҳими инфрасохтори маҳаллиро дар бар гирифта барои мутобиқ ба талаботи замон гардидани сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидат менамоянд. мардуми сарбаланди ноҳияи Вахш бо дастгирӣ аз сиёсати хиратмандона, бунёдкоронда ва созандаи асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти кишвар ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳавливу дари худ сар карда ба корҳои созандагии ободонӣ, соҳибкорони ватанӣ имрӯз дар бунёди роҳҳо, марказҳои фарҳангӣ, муассисаҳои таълимӣ корҳои зиёдеро ба сомон расонда истодаанд. данҳо иншоотҳои гуногун бахшида ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай сохта ба истифода дода шуданд ва то ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дигар иншоотҳои боқимонда низ пешкаши мардум хоҳанд гардид. ҳамзамон дар доираи татбиқи иқдоми вилоятии 300 рӯзи созандагиву бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан, ки дар вилояти Хатлон роҳандозӣ гардидааст, дар ноҳияи Вахш низ корҳои ободониву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намудаанд. дар ин замина бо саҳми сокинон, соҳибкорон ва масъулини мақомоти маҳаллӣ корҳои таъмиру азнавсозии роҳҳо, ободонии кӯчаву маҳалҳо, сабзкорӣ ва дигар иқдомҳои муҳими созандагӣ амалӣ мегарданд. мо сокинони ноҳияи Вахш шукргузорӣ аз сулҳу ваҳдат мекунем, ки тинҷиву оромӣ пешравӣ аст. рӯз то рӯз корхонаҳо, муассисаҳо зиёд шуда истоданд. саҳми худшона соҳибкорон мегузоранд. миннатдорӣ аз ҷаноби олӣ мекунем, ки мо ба ин рӯз расидем ва натиҷаи ин аст, ки ноҳияи мо рӯз то рӯз ободу зебо гашта истодааст. дар ин рӯзҳо бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар ноҳия тантанаҳои идона бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардида, сокинон дар фазои идона ба иҷрои анъанаҳои неки наврӯзӣ машғуланд. дар маҳалҳо, кӯчаву хиёбонҳо ва ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои тозакориву ободонӣ, ки аз суннатҳои деринаи ин ҷашни бостонӣ маҳсуб меёбанд, бо иштироки фаъолонаи мардум роҳандозӣ гардидаанд. сокинони ноҳияи Вахш дар ҳамаи ин иқдомҳои созанда бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ саҳми фаъол гузошта, бо заҳмати софдилона барои ободиву пешрафти диёр ва истиқболи шоистаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ талош менамоянд. исмоил соҳибназарён, Искандари Саид, ноҳияи Вахш, ахбор.